Салом алейкум, духтарако. Имрӯз мехоҳам баҳри шумо ду дона креме ки аз серияи Эксперта отбеливающий крема ҳардаш якташ шабунай, ночной, якташ отбеливающий кремай. Рӯзона шумо инро метавонед истифода баред. 15% SPF-ка дорад. Иша шумо шав истифода мебаред, кожатона аввал тоза мекунед, мешӯед, баъд аз анами крем истифода мебаред. Давоми шаб чӣ сухтагиву чӣ проблемае ки рӯзона рӯи шумо дошед тоза мекунад, мерезона ва кожаи шуморо ҳамиқа нежни мулоима ки тоза ки хушрӯй мекунад ки ҳатто бовариша надоштед. Ва иш боша рӯзона ира шумо саҳар борутона чистка мекунед, аз анами истифода мебаред. Давоми рӯз ҳам пӯсти шуморо аз сӯхтани офтоб нигоҳ медорад, ҳам чӣ бигем ки сӯхтагиву чизе ки дар рӯи шумо ҳастаи рӯзона мақсад рӯи шумо ба худаш мекашад, ира мерезонад. Духтаро ҳатман анами ҳарди кремо заказ кунед. Беҳтарин крем аст, то ки рӯи шуморо тоза кунад.